салому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. имрӯз 8 апрели соли 2022 Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 163 сомон, Спетаменбанк 1000 рубл 160 сомон. аз худи Сбербанк аз приложение агар сум ба Тоҷикистон равон кунед 1000 рубл 163 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. агар ҳисоб кунем 5000 ба Тоҷикистон равон кардем 817 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. дӯстони азиз, хушхабар. имрӯз 8 апрели соли 2022 1000 рубли русӣ ба 163 сомон баробар шуд. $100 бошад ба 1250 сомон баробар шуд. 100 евро бошад ба 1364 сомон баробар шуд. Первый микрофинансовый банк 1000 рубл 160 сомон, Международный банк Таджикистан 1000 рубл 163 сомон. аз приложение осон бошад 1000 рубл ба 160 сомон баробар шуд. агар 10000 равон кунед 1600 сомон мегзарад 100 рубл комиссия. дӯстони азиз, фикротонро дар комментария бинависонед ва лайкҳоро пахш кунед то дигарҳо ҳам бубинад. раҳмат барои дастгиритон. мо миннатдорем аз ҳар яки шумо ки